ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо тавсия медиҳем ки ба канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. ин кор вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои мо илҳом мебахшад ки боз ҳам наворҳои беҳтаринро пешкаш шумо кунем. Ташаккур дӯстон барои дастгирӣ. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. чемпиони муваққатии пешинаи UFC дар вазни сабук Тони Фергюсон ба панҷум рақами рейтинги вазни сабук Ислам Махачев муроҷиат карда навишт. ин чиз хеле наздик буд, аммо нашуд. ба наздикӣ мо бо ту ва бо фарбеҳак вомехӯрем, дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст Фергюсон. хотиррасон мекунем ки баъди оне ки Рафаэл дос Сантос аз муҳориба зидди Ислам Махачев даст кашид, менеҷери Ислам Али Абдулазиз гуфт ки дос Сантосро танҳо Тони Фергюсон ё ин ки Дэн Хукер иваз карда метавонад. ва дӯстон, аз суханҳои Фергюсон фаҳмида мешавад ки роҳбарои UFC бо Тони Фергюсон маслиҳат карда натавонистанд ва барои ҳамин онҳо ин имкониятро ба Дэн Хукер доданд. акнун рӯзи 3 октябр Ислам Махачев ва Дэн Хукер дар турнири UFC 267 вохӯрда беҳтарини худро муайян мекунанд. оиди ин муҳориба 14-ум рақами рейтинги вазни сабук ва рақиби пешинаи Ислам Махачев Арманд Сарукян прогнози худша дод. биён суханҳои Армандро гӯш мекунем. Хукер танҳо як шанс дорад, зарбаи худро расондан ва Махачевро ба нокаут роӣ кардан. ӯ дигар ягон шанс надорад. ман 90% боварӣ дорам ки Махачев ӯро шикаст медиҳад. сатҳи онҳо гуногун аст. Махачев гӯштинги хеле хуб дорад ва дар стойка ӯ бисёр кор намекунад. ӯ хеле бехатарона меҷангад. дар ин муҳориба низ Ислам дар масофаи бехатар кор мекунад. зарбаҳои беҳуда намезанад. рақибро ба замин меафтонад ва кори худро ба анҷом мерасонад. аз таги Ислам Хукер умуман ягон гуна ба по бархеста наметавонад, гуфтааст Сарукян. дӯстон, шумо бо суханҳои Арман розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротона дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабарҳо. шаби гузашта ташкилоти Open FC дар саҳифаи инстаграми худ аз бозгашти варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов хабар доданд. онҳо ана ҳамин аксро монда чунин навиштанд. Фазлиддин Обидов бо рекорди 6-1 ва Эндри Агусто бо рекорди 11-2 рӯзи 12 ноябр дар турнири якҷояи Open FC 12 ва BFC барои камарбанди вазни сабук, яъне 70 кг муҳориба хоҳанд бурд. турнир дар шаҳри Мински, Беларусия мегзарад, навишта шудааст. дӯстон, ин беҳтарин хабар аст барои мухлисони тоҷик ва махсусан барои мухлисони Фазлиддин. мо дар ташкилоти Eagle FC аллакай 2 чемпион дорем. акнун Фазлиддин Обидов имконият дорад ки дар ташкилоти Open FC чемпион шавад. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки рӯзи 28 октябр Лоиқ Раҷабов барои $1 миллион ва камарбанди PFL муҳориба мегзаронад. барои ҳамин дӯстон дастгириро фаромӯш намекунем. чӣ хеле ки мебинем чемпионҳои тоҷик зиёд шуда истоданд ва иншааллоҳ зиёд хоҳанд шуд. аз мо танҳо дастгирӣ, аз онҳо кӯшиш ва аз худованд боша натиҷа. ҳамчунин дар канал обуна шуданро низ фаромӯш накунед, чунки ҳамаи хабарҳои нав ва ҷолиби ММА-ро танҳо мо пешкаш шумо мекунем. имрӯз ташкилоти UFC карди пурраи турнири UFC 267-ро нишон доданд ва шумо ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. чӣ хеле ки мебинем муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Ян Блахович ва Довталаб Гловер Тейшера мешавад. дуюм муҳорибаи асосии турнир ин муҳориба дар вазни 61 кг барои камарбанди муваққатӣ байни Пётр Ян ва Кори Сенхаген хоҳад шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Ислам Махачев ва Дэн Хукер мешавад. чорум муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни вазнин байни Александр Волков ва Марчин Тибура хоҳад шуд. панҷум муҳорибаи асосии турнир бошад дар вазни нимёна байни Ҳамзат Чимаев ва Ли Ҷинглиан мешавад. ва муҳорибаи шашуми карди асосӣ бошад ин муҳориба дар вазни ним вазнин байни Магомед Анкалаев ва Волкан Оздемир хоҳад шуд. дӯстон, фикр мекунем ки моро турнири беҳтарин интизор аст. худи шумо кадоме аз ин муҳорибаҳоро бисёртар интизорен? метавонед дар комментария фикротона нависен. дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.